Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯза влог бегоҳи рӯзда сар мешавад. Ман ҳозирам ҳама либосҳои офтоб кардам. Имрӯз дубора стирка кардам. Аз боя бор дига стирка кардан дар кор. Ва кӯдакҳо ҳамаш хонада ва бо камтар имрӯз бегоҳи рӯзда сер кор помидорҳои очам додагия гуфтам ки вай кунам аминсарбка гузаронда ранги томат карда холодильник дамонам барои авқот карда. Намехел дӯстони азиз, имрӯзи дароз худо ба шукр ки Салмон нағз хоб рафтак, чашм нарасад. Гуворо дар ай саҳар бастагӣ саҳар яку саат чанд буд, 10 буд 11 буд бастым шуд. То ҳол гуворода худо ба шукр ки хобай бедор шавад, шукамчиша сер мекунам, тамом наминкати бо гашта хоб мерад. Намехел ман ҳозир рафта ябор ошхоная ҷамъу гир кунаму ва помидорроя ай мисарубка гузарондан гирам. Инҷа бинед Нилуфар айсадик чӣ овардай. Ҳар дафъа айсадик Нилуфарам хеле чиза мебиёрад. Бо мегӯд ки мама инои напарто, ман садик равам агар ту инои мусурда напарто. Гуфтам майлиш. Ман ин гуло нағз худо ба шукр ки истодиян чанг шудиян яборо вана бурда шудан дар кор гулоя. Сиёвуш вай барг чанда баргаша сиёвушам хе вай канда партофтак. Помидор ҳасте дӯстони азиз, ҳозир ҳамина ман тоза мекунам ва бо болгари ҳасте, болгариҳои низ тоза кардан дар кор ва баъд амисарубка мегзаронам шуна. Дӯстони азиз, лайфхак барои кӯдакое ки гуворада хоб намеранд. Чанд рӯз боз Салмон низ ҳамин аҳвол будак. Ман имрӯз чӣ кор кардам ки хел Салмон хобай ба ҳазур вай гуворашда дастошо кушодам. Чӣ хеле ки мебинен дастош кушодаги ҳастанд. Барои ҳамин хотир хоб рафта ин бача имрӯз. Ва рости гап намехоҳам хе кадан барои он ки намешад хай як ҳавай ҳози ҳар ду дасташа кушодум. ҳавай гуфтизам ки бо шавад агар якта дасташа бандум якта кушом ҳамхе аҳвол кати то ки ҳамхе ба одат накунад ва қин мешад чи дар замин чи дар гувора бастан мешад. Намехел дӯстони азиз, нависед комментарияда ки кӯдакои шумо низ ҳамихел буданд ё ки не. Сиёвуш хушрӯ хорафта буд гуворада, ха Нилуфар умуман гуворада хорафтагӣ нестаю, неки Салмон манхе аҳвол кадистай. Мана ин як тағора шуд. Рости гап ман фикр накардам ки ин як тағора мешавад. Асос ки вай тоза кардам шуд, ҳозир болгариҳои тоза кунам, баъд ҳамаша ябора мегзаронам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен як декча шуд ин вай. Як декча зиёд шудаги ҳастай, бо ман инҷа камтари дига ҳастай. Аз сабабе ки пур шуд, барои ҳамин хотир ман вай накардамша. Наандохтамша ва гуфтам ки вай чӣ мегӯянд ябор монам ҷӯшад, камтар ҷӯшад, поён шавад, яке кам шавад, барои он ки мумкин ки хел каф кунад. Набинед чӣ хел ғафса ин. Ҳозир хай об мекушоду бо. Ҳамхел ҳичи нестай, фақат помидор, болгарский сыр, хай тамом дига ҳичи нестай. Барои ҳамин хӯрок да андохтан ҳастай. Вале меҷӯшад кам мешад, банкачаҳо да мегираму ҳамаша да холодильник мемонам. Рости гап намехоҳам заморозка кардан мехостаму, лекин ҷо надорам ки да чӣ ман инои заморозка кунам. Хел вай чӣ мегӯянд силиконовини формочкаҳо да мекунанд одамо. Афсус ки ман хеле надорам ва ҳозир харида ҳам намешавад. Помидорро ҳайф мешавад агар ки ман то мехаридум. Барои ҳамин гуфтам ки хубтараш ки мегзаронумшунам, як бор меҷӯшонумшунам хушроҳак ҷӯшад. Баъд гирифтам банкачаҳо, банкача як галаҳаи ҳамаон банкачаҳо да мегиримшунам. Дар ҳамин холодильник мемонумшунам, меиста ҳеҷ кор намекунадам. Хеле дӯстони азиз. Намак меандозамша, тамом. Лозим кришкаша пушум то ки тез ҷӯшад. Томат инҷа да ҷӯшидеста, ман вай мондагишам болошда рехтам. Бинед бо гашта лаб ба лаб шудак ва мемонамшам хеле ҷӯшидан гирад. Ва инҷа да очам имрӯз бо як пакети дига ангур рой кардан ва рӯза ангурушона бинед дӯстони азиз чӣ хел калон ҳастанд. Ҳозир сезони ангур ва оретепа ангур овардадан. Ҳозир ин холодильник да буд, шута инҷа да мондам ки то ки гарм шавад кӯдакҳо мехӯранд. Гуфтаам хеле кӯдакҳо да авқот гарм кардитям, хона даштиян. Салмон то ҳол
Худоба шукр ки хобай. Вай сиёвуш бинан себ хурдисте. То авқот гарм шудана вай себу ангурсон додам хран гуфта. Хай ҷӯш дисте вай. Тамад. Хуб дӯстони азиз то ҳол ман тамад кардестам нилуфар сиёвуш чоқа дистед. Инҷоҳо бинен чи аҳвол шуда ваям хе пах карда ҳама ҷои парида пур кардесте. Ҳаминаш безеб ки вай ҳам бо вай тагаш начаспад гуфта тез кофтестамша. Барои ки як бор омадам бинам ки қариб тагаш часпад не хайрият начаспида. Барои ҳамин вай кардестамша. Кофтестамша ҳамхе. Хелм камтар дига ғафса ки хуши шава ба вайш мекунам. Ба мекшимша меиста ҳамхе. Хунук шава пага ба банкода мегиримша. Барои он ки ин як дег тамата да чӣ мегири барои ҳамин хушру ғафсак шава ҳоли бинен сиюқай. Ҳоли обош рехтестай хушру мунахе. Хуб дӯстони азиз ман инҷода ман вай карда шудам ба фикрам тайёр шудагист нашудагист ба фикрам тайёр шудагист барои он ки хела шуд ки ҷӯшидестай ва хела обаш чӣ хеле ки мебинед кам шудаги астай каме намак мехоҳам намак андозам шава баъд ам хела истад анам хела ман якум бор тамад кардистам ва намедонам чӣ хел шавад хай барои авқот андохтан як қошуқ баст инҷои бина оз як бор ҳам ҷои тоза кардам бо ҳамин аҳволашам хел шуд медӯшад ҳамаш мепарад ҳанами хел кабутӣ мебуд укроб мебуд агар меандохтам бо неки нестай укроб инҷа дӯстони азиз Салмон ай хоб сер кардаги астай инҷа бозӣ карда шиштай хоб вообще нестай намегӯй ки хоб дорад ин бача машқи чавоша бинан бо Салмон хоб мерен ё ки не Сиёвуш чира бинам хе сиёвуш дӯстони азиз кӯдакҳои ман ҷобаҷо кардам мана сиёвуш ҷогаш намехоҳад биромадан вай заминда пеши Салмонда мехоҳад хоб рафтан ман вай Салмонда масла кардам пудра кардам манам хеле маслаи ҷонсуз бебин қоғазаш канда партага ам хеле маслаи ҷонсуз меболаму сиёвуш оста ва ман ин пудра низ мекунам неки ин пудраи янгам овардан лекин вай чӣ хел гуманда пудраи ҷонсуз беби маъқул нестай ман як намуди дига пудра доштам вай барои ҳамин нилуфару сиёвуш гирифтагӣ будам ман як намуди дига барои нилуфару сиёвуш гирифтагӣ будам ай Россия оварда будам ман вай бутулкаш хеле набуд кабуд буд ва ҳам калон буд рости гап номаша умуман ба ёдам нест ки номаш чие ай вай магазини карабли гирифтагӣ будам ана вай нағз буд ана вай ман як бор мепошидам
ҳамаш нағз мешудад. Айна ман чӣ хеле ки гуфтам, ай рӯзи аввал ман мепошам, ягон вай накадестай, нағз накадестай, чӣ хеле ки буд ҳама хел истодай, ман бисёр бисёр хушрӯ карда мепошам ки то ки нағз шавад, лекин намешавад. Барои ки ҳозир чӣ хел гум ҳаво ихел ҳастайда, салқин ҳастай, вай гарми баъд пӯшониша сирх мешавад, кам пӯшониша хунук мехӯрад. Барои ҳамин хотир вай аллакай вай хай кӯдаки майда чӣ хела тез тез сирх мешавад, вай гарданакошу дастакош. Барои ҳамин хотир ман пудра мепошам, ша масла мекунам ша ҳар рӯз ки то ки сирх нашавад, лекин бо уже вай дастош сирх шуда. Барои ҳамин хотир вай умуман гӯям аз рӯзи аввал пудра мепошидам ки то ки сирх нашавад, не ки бо вай сирх шудагӣ ҳастай ва ин фоида накадестай. Ана мехер дӯстони азиз. Хуб дӯстони азиз, биёед ҳамин каси влога ба охир расонем. Нилуфар чӣ кор кардестен шумо? Хай ҷогатон буроенаку. Сиёвуш хай хай намегӯӣ? Катагиша бина. Хай, пока, до свидания. Ман Нилуфар пока пока гуфтастаям. Вай ай боло диванан вай мячик, вай ваёта гир. Нилуфарам хеле ай ҳама чизоша бағалашда гирифта баъд хоб мерад. Ҳама хали мегирад. Ки мегирад? Ҳама чизоша дар ҷиба мемонад. Садикда? Мева Вақти чида? хобда гишта мемонад садикда. Нағз хаям хеле. Хонада бағалада нагир. Вақти хобуд мебарад ба ҳами ваё тагда. Сиёвуш хай хай гуфтӣ ё ки нагуфтӣ? Мама хай. Травка хамичка кармили. Травка. Соската гир ба гап занди. Шумо соската мехӯрен ку ха. Варахи мама ходили. Травка хамичка кармили. Хомячок такой смешной, буду я с тобой дружить. У меня щенок смешной, бегает всегда за мной. Мама бегает, за конфеткой он спешит. Молодец, бо шери нав азиёт кардая. Мана дӯстони азиз, ҳар рӯз як шери нав Нилуфар азиёт. Ина якҷо ёд гирифтед, маълимаш ёд додак? Ма сета дорам вай песенка. Кани вайша богӯ. Вақтам нестамда ангур, ман мекашонамда ангур. Инаша гуфта буди ку, бояд дигаша гӯ. Кадомаша? Бо як кадом нав азиёт кардӣ? Ина кадом маълимаш вай азиёт кунодак? Фотима маълима, ҳамаи чӣ хел маълимаш нағз буда, шерои зур вай мекунонад, азиёт мекунонад имушкада. Молодец. Орёна шакилия. Як вай орёна слишком дароз бада. Хай гӯ. Мама баходили. Травка хамичка кармели гӯ. Каши мама ходили. Каши мама ходили. Ай шуд шуд шуд. Хай биёед акози ҳама вай мешад. Ҳичи нест инҷода. Ахарарин нагуфтум ака сар шуд. Об, нон, пичин. Хай дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен. Хай.